Assalomu alaykum tomoshabinoni muhtaram. Ma hozir дар саҳрои хоҷагӣ ба номи Абдураҳим Ҷумаев қарор дорем. Минтақаи Қӯбтулуқ мегӯяд инҷа. Пештари бригадии рақами 19. Ана ҳозир шори айн пеш дега отам шоли 130 рӯза буд. Кенҷа 130 яъне 120 рӯза ай? Миёнсол мегӯм 120 рӯза. Ана шоли дар аввал гуфтам ки тайёр шудага. На кай бобоша мепато? Обох. Яктон мепато, уже шоли шудагӣ. شالی 120 روزه ما 25 بابش خوش میکنیم. همین روز بابش خوش میکنیم. آیاکم در آب میفروشیم. منطقه ما.